Ey assalomu alaykum bachako. Hamma kasa tenjen salomatiyatun xubay. Mama автотив бо қатшимои 21 феврал соли 2024 вакнен навори чотка кардем баҳри шумо. ВАЗ 2106 Toyota Camry дорем, Volkswagen Porter 1 дорем, Zilva 12 дорем, Opel Astra F дорем, Opel Astra H дорем. Хулоса навор чотка бадай 3-4 та Nexia баҳри шумо мондагӣ мешавад бачо. برای реклама муроҷиат ки мо реклама мекунем, ҳамин масъалаи лайкора конкрет мебинен, ҳамин бахилӣ накунен. ҳамин каси дуромад ҳамин я лайка бизанада, подписатсия куна, зангулара васе кунен, навора бодиққат фақат маълумотошро гӯш кунем. Мо навора сар мекунем, качествора баланд кунем бачаҳо, то охира тамошо кунем, навор чотка бачаге. Мошинои соз мондем, чунки шумо тамошо мекунем, баъри шумо пешнод кардем. ҳамин лайка бачаҳо ҳозир бизанен, ҳамин подписатсия кунен, ҳамин хадам дам мегирем да. Зангулара васе кунен, навори чотка қабул мекунен. Эълон якума сар мегирем, шумо тамошо кунед. Якм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F дар кузов хечбек. шаҳри Ваҳдат мерен, амира мехарен дӯстон. 35000 сум мега, бо камда савдо ҳам мешавад. Солиш 96. Бензин газай, мотори 1.6 простояй. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, бо савдо ҳам мешавад камтар. Занг бизанед, рақамҳои ами 904 ахириш 31 WhatsApp дорад. аз номи канали Auto TV ё ки Saudo TV. Мо ду канал дорем бачаҳо. Якташ Auto TV ҳозир дидасен, яктагаш Saudo TV дар YouTube поистен. қариб 20000 подписчик зиёдтар дорем. маъқул боша бинен. Нашоти Astra F бачаҳо, краскара бинен чӣ хел фасони хушрӯякай. Тозаак, дискара бинен, балонора бинен. дарони мошин зеле тозаак хушрӯякай. хулоса муомила кунем бачаҳо, маъқул боша. агар 35000 мега бо савдо ҳам мешавад. занг биза бира бихарш. Auto TV дием эълона сар мекунад шеринар. боз як дона Opel Astra F ҳастай дар ноҳияи восеи Хилмонай. ҳамин мошина рости дӯстон гарени расход кардагиай 47000 мегаша, бо савдои хубам дора. краскаш ҳамин лака ёхи дам мегирida фақат. балоно тенҷи бад, мотори 1.616 инжектор мегаша, солиш 94. 47000 бо савдо ҳам мешавад. ҳамин камтар камбудӣ ёфтӣ, мақсад нахараш меган. рақамҳои телефон 9040 ё ки 1344 WhatsApp да занг биза бара бихараш. лайки чандума зада боши, агар дар комментария ҳатман бинавис сеҳи мошина сар кун тамошо кун. Porter 1 бинина ки дӯстон азиз, шаҳри Душанбе мерем мехаренша, ишам 47000 сум бо савдо мешавад. солиш 2002 сол састани чотка. рости бачаҳо дар комментария бисёр менависанд ки чиба мошинаро беҳад таъриф мекунӣ, чунки Auto TV мошиное ки ба таърифа меарза ҳамоша реклама мекунад дӯстон азиз. 2002 сол моториш навай, ҳуҷҷату 7 моҳа. рақамоша мондем, охириш 50 телефон занг бизан. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexia ҳастай ки солиш 95 Nexia харо марамат дастуру вардорӣ накун. нархша 15000 сум мега, бо савдо ҳам мешавад. Nexia бисёр ёли бачаҳо, бо 3-4 тага ҳастай. суруғаш ноҳияи Дангара мерен, тарафҳои Исмат Шарифӣ, Каромат намерен, мехарен. шумо маъқул боша. агар рақамҳои телефон, рақамҳои WhatsApp +7 та занг бизанен, муомила кунен. муомила чизи хубай бачаҳо. савдош кунен, маъқул боша. инами мошинай, инами Nexia бигиренша. агар дар шумо хона, мошин, замин, квартира боша, агар барои реклама, аввали наворда номероро мондем бачаҳо. рӯиш кунем, рекламаш мегирем. ранги ҳамин хел мошино наворда мегзорем, тамошобина тамошош мекуна, кадомида маъқулай, зангд мезанада мехараш. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Opel Ashka ҳастай ки дар ноҳияи Фархор қарор дорад. 2005 сол шай ашкараби дам мегӣ. 46000 мега, бо савдо мешавад. ин мошино бачаҳо 75000 неки акада сум дар кул ба ҳамон пути савдош кисай. мотори 1.6 литр инжекторай, гази бензин, гази евро 4 зарагишай. хуб,
همین موتور میگه یک کمتر کار داره موتورش بچه‌ها، کمتر کار داره. با همون خاطر سوداش کردستان زنگ بزنین معقول باشه اگه بخرین شام. سستانی سوزای краска тоза мошинча мотори 1.6 камрасход. хуб гази бензини хай гази евро 4 ам дорад. муомила кинен маъқул боша агар бигирем бачо. ҳамин наворои мо шумо да маъқул ҳаста ё нест бачо? агар маъқул боша ҳамин я лайка бизанед, дар комментария Auto TV ба пеш рақами 5 абза гап нест шер бача. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. боз як дуна га Porter 1 мошинчаи Porter 1 меганира ноҳияи Фархор мерем бачо. солиш 2003 сол 50000 сум бо савдои хубам дорад. дӯстони азиз, як камон камтар вазъияти безеб дар қарор дорад. ба ҳамун хотир савдош кардестан. мега ки пештар амира 50000 карда надодим, мега ба ҳамун хотир бози мега не ки зарон шудаги мефурӯш меша. 50 та бо савдо меша. камтарак механикай дизелай бо рақамҳои 115 ёки 903 ахираш 88 WhatsApp имо дора. занг бизанен, яъне ки муроҷиат кинен, муомила кинен аз номи канали Auto TV Saudo TV. занг бизанен, маслиҳат кинен, бигиринша. баъдан бачаҳое ки мақсад хона ё мошини срочна фурӯшӣ дорен, мехоҳем ки буфурӯшен, якчанд блогер муроҷиат мекунед. хидмон дорем бачаҳо, 2 та YouTube канал дорем, яъне ки TikTok, Instagram дорем. ҳамин чизе боша ҳаракат мекунем фурӯхта бутен шумо да. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Ласети харо амҷаен тамошо кунед ако. солаш 2004 сол. шаҳри Душанбеда қарор дорад. 45000 сум нархаш. бензини холӣ, мотори 1.6 механика. дигар чид мефурӯшад шер бача. хуб рақамҳои 918 20 51 15 да занг бизанен, маслиҳат бикунен, маъқул боша бигирен ша. якамон амия мақсад нав харида будастай аз як акае ки мега фурӯхта мега ай ҳамон харидем ша. не ки бо ҳози сум дар кор мефурӯшем ша меган. савдо ҳам мешава камтар. 45000 сум автоматика. марҳамат муроҷиат кунед занг зада. нашоти ҳар як мошин бачаҳо рақамоша дар поён мемонем, аммо да худошон да занг бизанен, бигирен ша. дӯстони азиз, ҳамин як дона лайк агар монда битонен, мушкил набоша, ҳамин ҳозир бимоненш ки дер мекунем бачаҳо, медонем. подписатсия кунен, эълони ҳаштума тамошо кунен. Daewoo Nexi боз як донайга шаҳри Кӯлобда қарор дорад. 15500 сум нархаш. мотори 1.6 коробкаш механика. пробегаш 314465 километр. солиш 95 кай. гази бензина кай. рақамҳои телефон ҳардаш кор мекуна. занг бизанен. ду балони пешам навай дӯстон. хай сидилира дидестин. ҳолати мошина дидестин чӣ хела. инами состояние, инами ҳолат, инами 15500 савдо мешава. занг задан маслиҳат кинед, маъқул боша агар дӯстон азиз бигирен ша. ягон ҷои мақсад фанди фиреб гуфтани гап нестай. метонен занг бизанен ба роҳат, ба ҳазур. рақамоша мондем ҳардаша, занг зада бихаринша. мегзарем ба ноҳум мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi ҳасте ки дар ноҳияи Ёвон қарор дорад. солиш 19500 сомонӣ. бахшиш сол гуфтам. нархаш 19500 сомонӣ. солиш 98 ай. гази бензин кор мекунад. мотори 1.6 механика. рақамҳои плюси 7 3 та 9 WhatsApp дорад. занг бизанен дӯстон. муомила кунен, маъқул боша бигирен ша. состояние мошинча тоза, соз, хушрӯякай. 19500 бо камтар савдо дорад. алак болора нигоҳ кунед бачаҳо азиз. барои реклама муроҷиат кинед. имо WhatsApp рӯси бачаҳо рӯӣ мекунанд, ҳамин маълумотоша пара рӯӣ намекунанд. хоҳиш ҳаматон вақте ки ҳамин мошин рӯӣ мекунед, телефонатонро баракӣ бигиренда, ҳамин 10 дона 12 та суратҳои фасон партоен ки ҳамин тамошобино бинад, дам бигирад. агар ки видео боша боз зури бар меша, фақат телефона баракӣ гирифта видео кунед ё ки сурат бигиред, мода рӯӣ кунед бачаҳо. майлаш хоҳиш ҳаматон пабратскида. барои реклама муроҷиат ки мо реклама мекунем.
мегзарем ба даҳум эълони ирӯза. зил ва давоз меган, зил ва давоз дӯстони азиз солиш 87 сол дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бочкаш 7 тонна, яъне кузова бинед, дар болои кузов бочка дорад, яъне ки ҳамин қафошта 7 тоннаҳай дизелай ноҳияи ёбонай, нархиш 26 000 сум. муомила ҳам дорад. рақамҳои телефонашам мондем дӯстон, занг бизанед, яъне маслиҳат кинед, маъқул боша бигирен. инами зил ва давоз дӯстони азиз, муомила кинед, маъқул боша бигирен шаб. рости бачаҳо, чӣ хеле ки шумо хостен дар коммент ҳаракат кардем, ҳамон хеле мошинаро пешниҳод бикунем баҳри шумо. аки тараф шукури шумо. ҳамин я лайк боша бизаненда, ҳамин подписатсия киненда, хона замин мошин боша роё кинен, ҳамин навора имкон боша поделитсия кинен бачаҳо, поделитсия кинен. яъне ки мо баҳри шумо беҳтарин навораро пешниҳод мекунем. чӣ хеле хоҳен, ҳамон хеле мошина мо навор мекунем, барошон пешниҳод мекунем. фақат моро пайгирӣ кинен. дастгирӣ адушавага тарафи шумо дастгирӣ мекунем.